Ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, баромаи чилоти вақтро аз телевизиони Душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳои ин соат Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ташкили даври дуюми озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳавопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар шаҳри Душанбе. ғолибон муайян ва қадрдонӣ гардиданд. истиқболи шоиста аз истиқлоли давлатӣ, баргузории ҳамоишҳои ҷашнӣ дар 4 ноҳияи пойтахт. аз мақоми давлатӣ гирифтани телевизиони Душанбе 19 сол пур шуд. қадрдонии кормандони муассиса ба ин муносибат. ғамхорӣ дар ҳаққи ятимону маъюбон, оилаҳои камбизоат, шахсони ниёзманд ва дастгирии онҳо дар сиёсати иҷтимоии роҳбарияти давлати ҳукумати ҷумҳурияти Тоҷикистон аз ҷумлаи самтҳои муҳим буда, дар тамоми қаламрави мамлакат гурӯҳҳои зикршудаи аҳолӣ аз ҳар як иқдому tashabbusi хайрхоҳона ва инсондӯстонаи президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ баҳраманд мегарданд. Дар арафаи таҷлили ҷашни 34-уми солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурияти Тоҷикистон қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи ҷудо намудани маблағ ба имзо расида, тибқи он дар маҷмӯъ ба 5000 нафар аз ҷумла ба иштирокчиёну маъюбони ҷанги бузурги ватании солҳои 1941-1945 шахсони ба онҳо баробар карда шуда, ятимони кулли муассисаи давлатии таҳсилотӣ барои кӯдакони ятим ва бепарастор, инчунин кормандони раёсатҳои истифодабарии роҳҳои ноҳияҳои пойтахт кӯмакҳои пулию моддӣ расонида шуд. ҳамчунин дар асоси ин қарор раисони ноҳияҳои шаҳри Душанбе мувассаф гардиданд ки дар арафаи таҷлили ҷашни истиқлоли давлатӣ дар доираи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ ҷиҳати расонидани кӯмаки моддӣ ба ятимону бепарасторон ва шахсони якаву танҳо тадбирҳо андешанд. дар доираи ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаю ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурияти Тоҷикистон барои соли 2025 6 сентябр дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсии пойтахт даври дуюми озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир доир гардид. бо мақсади иҷрои амри президенти ҷумҳурияти Тоҷикистон оид ба ҷадвали баргузории ҷашну солгард, фестивалу намоиш, иду озмунҳои фарҳангию маърифатӣ ва анъанаи ҳунарҳои мардумӣ дар ҷумҳурияти Тоҷикистон барои соли 2025 қарори раиси шаҳри Душанбе дар бораи баргузор намудани даври дуюми озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар шаҳри Душанбе ба тасвиб расид ва ҳамин гуна даври дуюми озмун дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ доир гашт. дар даври шаҳри озмун намояндагони ноҳияҳои шаҳри Душанбе ва корхонаҳои истеҳсолии қаннодӣ ки дар ноҳияҳои пойтахт ҷойгир мебошанд, иштирок намуда маҳсулоти хешро пешниҳод намуданд. саноати хӯрокворӣ аз бахшҳои муҳими саноат дар мамлакат ба ҳисоб меравад. ин соҳа давоми солҳои охир дар заминаи фаъолияти корхонаҳои давлатию хусусӣ рушд намудааст. маврид ба зикр аст ки даври ноҳиявии озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар ноҳияҳои Шомансур, Исмоили Сомонӣ, Фирдавсӣ ва Сино доир карда шуда, дар он тамоми корхонаҳои истеҳсолии қаннодӣ иштирок намуданд ва беҳтаринҳо ба даври шаҳри озмун роҳ хоҳад ёфтанд. дар даври шаҳрӣ дар баробари корхонаҳои истеҳсолӣ фаъолони ноҳияҳои пойтахт низ ширкат намуданд. зимни суханронии муовини раиси шаҳри Душанбе Дилбар Одилзода изҳор дошт ки ҳадафи баргузории озмуни мазкур дарёфти истеъдодҳои нав дар соҳаи саноати хӯрокворӣ аз ҷумла қаннодӣ, ҳалвопазӣ ва ҷалби ҷавонон ба ин соҳа, инчунин рушди минбаъдаи малакаву маҳорати касбии мутахассисони соҳа, тақвият бахшидан ба касбияти баланди ҳунари қаннодию ҳалвопазӣ, ҷалби бештари сайёҳони хориҷӣ ба кишвар ва тарғибу ташвиқи анъанаҳои арзишманди мероси пурғановати ниёгон ба муносибати сазовор пешвоз гирифтани ҷашни истиқлоли давлатӣ маънӣ дод гардид. пас аз хулосаи ниҳоии аъзои комиссияи даври шаҳри озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир ғолибон муайян гардиданд. ба ғолибони ҷойҳои якум, дуюм ва сеюм дипломҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва дигар тӯҳфаҳои хотиравии кумитаи тадорукот дар вазъияти тантанавӣ тақдим гардид. ҳамзамон ба як қатор намояндагони корхонаҳои саноатию истеҳсолии пойтахт ҷиҳати иштирок ва саҳми арзанда гузоштан дар раванди баргузории даври дуюми озмуни нонпазӣ ва маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар шаҳри Душанбе сипосномаҳои мақомот тақдим карда шуд. ғолибони озмун ба даври ҷумҳуриявӣ роҳ хоҳад ёфтанд. барномаи фарҳангӣ анҷомбахши даври дуюми озмуни нонпазӣ, маҳсулоти нонӣ, қаннодӣ, ҳалвопазӣ, шириниҳои миллӣ ва муосир дар шаҳри Душанбе гардид.
дар Бонки Миллии Тоҷикистон ба ифтихори таҷлили 34-уми солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаласаи бошукӯи идона баргузор гардид, ки дар он муовини якуми сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон, роҳбарият ва кормандони бонк ширкат доштанд. дар оғози чорабинии ҷашнӣ дар Бонки Миллии Тоҷикистон роҳбарияти бонк иштирокдоронро бахшида ба санаи таърихӣ истиқлолияти кишвар табрику таҳният намуда изҳор дошт, ки дар таҳкими дастовардҳои истиқлолияти давлатӣ саҳми пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муҳим мебошад. таҳти роҳбарии хиратмандонаи сарвари давлат асосҳои қонунии давлати соҳиби истиқлоли Тоҷикистон таъмин гардида, самтҳои сиёсати иқтисодию иҷтимоии кишвар муайян карда шуд. аз ҷумла ташаккули низоми бонкдории муосири Тоҷикистон бо шарофати истиқлоли давлатӣ муяссар гардида, дар рушду таҳкими низоми бонкии мамлакат тавсияву ҳидоятҳои пешвои муаззами миллат нақши калидӣ доранд. сипас дар идома муовини якуми сарвазири Ҷумҳурии Тоҷикистон Холиқзода Ҳоким Ҳикматулло суханронӣ намуда баён дошт, ки истиқлоли давлатӣ барои ҳар фарди меҳандӯст азизу муқаддас ва далел аз худшиносии миллию ватандорист. маҳз бо шарофати истиқлол Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати озоду соҳибихтиёр гардида, забону фарҳанги тоҷикӣ ва арзишҳои миллӣ рушд ёфтанд. боиси хушнудист, ки имрӯзҳо кишварамон дар ҷодаи иқтисодӣ ва иҷтимоӣ қадамҳои устувор мегузорад. ҷои таъкид аст, ки маҳз бо ташаббусу дастгирии бевоситаи пешвои муаззами миллат дар Тоҷикистон ду маротиба, яъне солҳои 1995 ва 2000 ислоҳоти пулӣ гузаронида шуда, кишвари мо соҳиби пули миллии худ гашт. ба муомилот ворид шудани пули миллии сомонӣ, ки имсол 25-солагии онро таҷлил хоҳем кард, на танҳо падидаи муҳими сиёсӣ, иҷтимоӣ ва фарҳангии мамлакат, балки оғози рушду нумӯи иқтисодиёт ва дигаргуниҳои мусбати ҳаёти ҷомеаи ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад. дар ҳафти чорабинӣ инчунин дар доираи таҷлил аз ҷашни истиқлоли давлатӣ як қатор кормандони дастгоҳи марказӣ ва шӯъбаҳои минтақавии бонк барои хизмати шоиста ва саҳми арзанда дар рушду инкишофи низоми бонкӣ бо нишони авлочии Бонки Миллии Тоҷикистон, ифтихорнома ва сипосномаҳои Бонки Миллии Тоҷикистон қадрдонӣ карда шуданд. ба ифтихори таҷлили сазовору фархондаи ҷашни 34-уми солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе чорабинии тантанавии идона баргузор гардид, ки дар он сокинон ва фаъолони ноҳия иштирок намуданд. дар муассисаи давлатии Аҳворон амфитеатри шаҳри Душанбе бо ташаббуси мақомоти иҷроия ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ чорабинии идонаи ҷашнӣ ба муносибати 34-солагии истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор карда шуд. дар оғози чорабинӣ намояндагон аз намоиши дастовардҳои соҳаҳои гуногуни ноҳия дидан намуданд. истиқлолияти давлатӣ дастоварди бузург дар таърихи давлатдории тоҷикон мебошад. истиқлолият мафҳуми арзишманд ва дар навбати худ калиде мебошад, ки ноил кардан ба он шарафи бузург барои ҳар як миллат аст. истиқлолияти давлатӣ барои мо имкон дод, ки баҳри ҳифзи забон, таърих ва фарҳанги ниёгони худ аҳамияти махсус диҳем, чунки забони миллии мо ифодакунандаи таърих ва саргузашти миллат, воситаи муҳими мавҷудияти миллати тоҷик баҳри дарки ҳуввияти ӯ дар тӯли асрҳо мебошад. истиқлолияти давлатӣ барои рушди забони тоҷикӣ ҳамчун забони давлатӣ шароити мусоид фароҳам овард, ки ҳифзу гиромӣ дошт ва тозагии он вазифаи ҳар як фарди бо нангу номуси кишвар мебошад. дар чорабинии идонаи тантанавӣ намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон сокинонро шодбош намуда, ҳамзамон муовини раиси шаҳри Душанбе Толиб Раҳимзода ва роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ паёми шодбоширо ба сокинони ваъдасолору истиқлолҳои ноҳияи Исмоили Сомонӣ расониданд. зимни баргузории чорабинӣ дар баробари масъулин намояндагони шуъбаи маорифи ноҳияи Исмоили Сомонӣ, соҳаи тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ширкат варзида намоишу наҳори мардумиро таъсис доданд, ки ба сокинону меҳмонони пойтахт писанд омад. дар ҳафти чорабинӣ барои фаъолияти меҳнатӣ ва самми назаррас дар рушду пешрафти ноҳия як қатор фаъолон бо ифтихорномаи раиси ноҳия сарфароз гардонида шуданд. пас аз доир гардани қисмати расмӣ, барномаи ҷолиби консертии омода намудаи аҳли фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Исмоили Сомонӣ пешниҳоди тамоми иштирокдорон гардонида шуд. даврони истиқлолият барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард, ки роҳи имрӯз ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқбунёд ва дунявӣ интихоб намоем. истиқлолияти давлатӣ ба он мусоида намуд, ки Ҷумҳурии Тоҷикистон сиёсати хориҷии худро рушд диҳад ва бо аксар давлатҳои минтақавӣ ва фароминтақавӣ муносибатҳои дипломатӣ, иқтисодӣ ва тиҷоратӣ барқарор намояд.
با افتخار 34مین سالگرد استقلالی دولتی جمهوری تاجیکستان در میدان 8 سالگی مسکو چورابینی فرهنگی از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور برگزار گردید. شرح بیشتر در این باره. قبل از قسمت تантанави چورابینی نخست نمایش دستاوردهای ساختارهای ناحیوی و ساکنان در سمت قنودی، پزندگی هنرهای مردمی و محصولات صنعتی برگزار گردید. جای تاکید است که استقلال از جمله دستاوردهای بی‌نظیر خلق تاجیک است که با تلاش فرزندان فرزانه‌اش آن به دست آمده است. همین است که همسال سالگرد آن با تشکیل چورابینی‌های علمی و عمومی و معرفتی سیاسی از جانب ساختارهای دولتی، تشکیلات کارخانه و سازمان و تشکیلات‌های گوناگون قید کرده می شود. سپس چورابینی تантанави بخشیده به 34 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان، مسئولین و نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه، رهبریت و نمایندگان فعال ناحیه شاه منصور اشتراک نمودند. ضمن برآمد نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان حیدر رجبزاده قید کرده شد که استقلالیت برای ما نشان برجسته پایداری مملکت، بقای سیمای ملت، رمز اصالت و هویت، ایدئال و آرمان‌های تاریخی، شناسنامه بین‌المللی و شرف و اعتبار به جهان متمدن پیوستن کشور صاحب استقلال تاجیکستان میباشد. اینجوری ضمن برآمد معاون رئیس شهر دوشنبه مهریدین طاهرزاده ذکر گردید که استقلالیت برای ما رمز عالی وطن و وطنداری، بزرگترین نعمت دولتسازی و دولتداری مستقل، کار و پیکارهای پیگیرانه سازندگی، عزم و تلاش‌های فداکارانه رسیدن به استقلالیت سیاسی، اقتصادی و فرهنگی را آموزانده، معیارهای جامعه شهروندی را تحکیم بخشید و در یک وقت حیات آزادانه هر فرد و عالی‌ترین درجه بخت و سعادت واقعی ملت را تأمین نمود. در ادامه به نمایندگان مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شاه منصور مکافات دولتی، مدال خدمت شایسته و افتخارنامه حکومت جمهوری تاجیکستان سپرده شد. همزمان به یک قطار فعالان از طرف مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه سپاسنامه‌ها تقدیم گردید. خود ره سپره این همه بخت ز استقلال است، منبر و تخت ز استقلال است. سپس از طرف هنرمندان چورابینی فرهنگی برگزار گردید که باعث بالیده روحی اهل نشست شد. در باغ فرهنگی فروغاتی به نام ابوالقاسم فردوسی با تشبث مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه فردوسی چورابینی دانه جشنی به مناسبت 34 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان برگزار کرده شد. همایش با مقصد ارج و احترام به نعمت استقلال تشکیل گردید. مرده بود در خواب گویا بخت خواب تاجیکان، ناشمرده مختصر میشد حساب تاجیکان. بخش و باب هست اندر بخش و بابی تاجیکان، به کتابان کنده بودند از کتابی تاجیکان. تاقدانی خانه ما جای دسترخوان ماست، تاقدانی چشم ما جای کتابی تاجیکان. در آغاز چورابینی نمایندگان از نمایش دستاوردهای ساحه‌های گوناگون ناحیه دیدن نمودند. گفتند به مورد است که استقلالیت برای ما رمز عالی وطن و وطنداری، بزرگترین نعمت دولتسازی و دولتداری مستقل، کار و پیکارهای پیگیرانه سازندگی، از تلاش‌های فداکارانه رسیدن به استقلالیت سیاسی، اقتصادی و فرهنگی را آموزانده، معیارهای جامعه شهروندی را تحکیم بخشید و در یک وقت حیات آزادانه هر فرد و عالی‌ترین درجه بخت و سعادت واقعی ملت را تامین نمود. استقلالیت برای ما نشانی برجسته پایداری دولت، بقای ملت، رمز اصالت و هویت، مظهر ایدئال و آرمان‌های تاریخی، شناسنامه بین‌المللی و شرف و اعتباری به جهان متمدن پیوستن کشور صاحب استقلال تاجیکستان میباشد. سپس در امفی‌تئاتر باغ فرهنگ و فراغتی به نام ابوالقاسم فردوسی چورابینی سیاسی فرهنگی آغاز گردید. در آغاز چورابینی نماینده حکومت جمهوری تاجیکستان، دیرکتور کارخانه واحد دولتی تاجیک سوغورتا شهرت مقصودزاد و معاون رئیس شهر دوشنبه سلامزاده
Сарвоза Раҳмиддин тамоми сокинони ноҳияи Фирдавсиро аз номи ҳукумати мамлакат ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ таҳният гуфтанд. Ҳамзамон дар идома ба як қатор фаъолон ва кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ медали хизмати шоиста, диплому ҷоизаҳо супорида шуд. Пас аз доир гардидани қисмати расмӣ, барномаи ҷолиби консертии омода намудаи аҳли фарҳанги мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Фирдавсӣ пешниҳоди иштирокдорон гардонида шуд. Даврони истиқлол барои мо имкони воқеӣ фароҳам овард ки роҳи имрӯзу ояндаи миллат ва пешрафти минбаъдаи кишвари азизамонро ба сӯи ҷомеаи демократӣ, ҳуқуқ бунёд ва дунявӣ интихоб намоем. яке аз муҳимтарин дастовардҳои мо дар даврони истиқлолият давлатсозӣ ва давлатдории муосири миллӣ мебошад ки моҳиятан шакли ҳуқуқбунёд, иҷтимоӣ ва дунявиро дорад. Миллати азиятдидаи тоҷик барои таҳкими истиқлолият, нигоҳдошти якпорчагии марзубум, расидан ба сулҳу ваҳдат ва ягонагии интихоби роҳи рости рушду тараққиёт конститутсияи мамлакатро қабул кард. Истиқлолияти давлатӣ барои миллати тоҷик хушбахтист ва танҳо бо роҳи ваҳдат ва меҳнати ҳалол метавонем истиқлолияти худро ҳифз намоем ва ватани азизамонро ободу зебо гардонем. дар тавори маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологияи шаҳри Душанбе бо ибтикори раёсати тандурустӣ ба муносибати 34-уми солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷамъомади тантанавӣ баргузор гардид. шарҳи бештар дар ин бора. дар чорабинии донаи раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ки ба ҷашни фархундаи истиқлоли давлатии кишвар бахшида шуд, муовини аввали раиси ҳизби халқи демократии Тоҷикистон Маликшоҳ Неъматзода, раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон Рудоваи Мукаррам, роҳбарият ва кормандони раёсати тандурустии шаҳри Душанбе иштирок ва суханронӣ намуданд. зимни баромади масъулин иброз шуд ки истиқлол барои мо нишони барҷастаи пойдории давлат, бақои миллат, рамзи асолату ҳуввият, мазҳари идеалу ормонҳои таърихӣ, шиносномаи байналмилалӣ ва шарафу эътибори ба ҷаҳони мутамаддин пайвастани кишвари соҳибистиқлоли Тоҷикистон мебошад. яке аз муҳимтарин дастовардҳои мо дар даврони истиқлол давлатсозӣ ва давлатдории муосири миллӣ мебошад ки моҳиятан шакли ҳуқуқбунёд, иҷтимоӣ ва дунявиро дорад. дар идомаи чорабинӣ зикр шуд ки истиқлол ҳамчун арзиши волои давлатдорӣ барои мардуми соҳибтамаддуни тоҷик оромиву осоиштагӣ, зиндагии пурсаодат, сарҷамиву иттиҳод ва якдилӣ овард. таҷрибаи президенти Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар таҳкими ҳокимияти давлатӣ як мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳалаи ибратомӯзи расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, як қадами ҷиддии рӯ овардан ба нақшаҳои азими офарандагӣ гардид ки ҳадафҳои бузурги он бо тақдири наслҳои оянда пайвастаанд. ҳамчунин иброз гардид ки дар даврони истиқлол ҳифзи солимии аҳолии кишвар яке аз самтҳои афзалиятноки ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор гирифт. тавре пешвои миллат президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамеша дар баромадҳои хеш таъкид мекунанд, дар кишвари соҳибистиқлоли мо саломатии мардум бойгарии давлат ва ҷузъи таркибии ҳадафҳои стратегии он дониста шудааст. дар фарҷоми чорабинии идона ба фаъолони соҳаи тандурустии пойтахт медали ҷашнии 30-солагии ҳизби халқи демократии Тоҷикистон, ифтихорномаҳои кумитаи иҷроияи ҳаракати ҷамъиятии ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон, ифтихорномаҳои кумитаи ҷумҳуриявии иттифоқи касабаи кормандони тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон ва раёсати тандурустии шаҳри Душанбе ва ҳамчунин ба меҳмонони ҳамоиш сипосномаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравии раёсати тандурустии шаҳри Душанбе дар вазъияти тантанавӣ тақдим гардиданд. дар баробари дигар сохторҳои молиявии кишвар дар корхонаи воҳиди давлатии бонки амонатгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк ҳам ба муносибати солгарди навбатии истиқлоли давлатӣ ҳамоиши идона ташкил шуд. гузориш аз раванди баргузории он.
6 сентябр маҷлиси тантанавӣ дар дастгоҳи марказии корхонаи воҳидии давлатии бонки амонатгузории ҷумҳурии Тоҷикистон Амонатбонк бахшида ба 34-мин солгарди ҷашни истиқлоли давлатӣ баргузор гардид. Дар чорабинии раиси раёсати Амонатбонк Салимзода Алиҷон Абдуҷалол, муовинони раиси раёсати бонк ва ҳамчун меҳмон, сиёсатшинос, муҳаққиқ ва пажӯҳишгари тоҷик Абдуллои Раҳнамо ва кормандони сари идораи Амонатбонк ширкат варзиданд. Нахуст роҳбарияти Амонатбонк ширкатдоронро бо ҷашни воқеан таърихӣ ва арзишманд 34-мин солгарди истиқлоли давлатӣ табрику таҳният намуда иброз дошт, ки истиқлоли давлатӣ неъмати бузургест, ки бо пайки хеш нуру зиё, меҳру вафо, ободию осоиштагии абадиро ба Тоҷикистони азиз эҳдо сохта, ҳамчун милодномаи таърихи навини тоҷикон шинохта шудааст. Амонатбонк низ дар тӯли 34 соли даврони соҳибистиқлолӣ ҷиҳати дастрасу осон гардонидани хизматрасониҳои бонкӣ ва пешниҳоди босифату саривақтии он кӯшиши ҳамешагӣ намуда, бо фаъолияти назаррас эътимоди мардуми кишварро соҳиб гардида, ҳамчун бонки мардумӣ шинохта шудааст. Таъкид рафт, ки имрӯзҳо Амонатбонк бо 75 филиал, 547 марказҳои хизматрасонии бонкӣ ва 3000 нафар корманд ҳатто дар дурдасттарин манотиқи ҷумҳурӣ ба аҳолӣ хизмат мерасонад. Кормандони бонк дар ин давра барои пурзор намудани мавқеи бонк дар низоми бонкии кишвар ва ба даст овардани эътимоди аҳолӣ ба бонк ҳамчун бонки давлатӣ заҳмат кашида истоданд. натиҷа ин аст, ки наздики 30 нафар кормандони бонк барои хизматҳои шоён дар соҳа бо мукофотҳои давлатӣ аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қадрдонӣ гардиданд. қайд кардан ба маврид аст, ки дар даврони соҳибистиқлолӣ бонк тавонист, ки барои такмили ихтисос ва ояндасозии ҳадафноки соҳа шумораи зиёда аз 20 нафар кормандони ҷавонро дар кишвари ба мо дӯсту ҳамсоя ҷумҳурии мардумии Чин ба омӯзиш фаро гирад. ҳисси баланди миллию ифтихор аз ватандории кормандони бонк аст, ки дар баробари фаъолияти корӣ дар тарғиби варзиш, гарави саломатӣ, тими футболбозон, тенниси рӯи миз ва волейболбозон аз ҳисоби занон фаъолияти пурсамар доранд. Дар мусобиқаҳои варзишӣ дар байни вазорату идораҳо ҷойҳои намоёнро ишғол намуда, бонкро муаррифӣ мекунанд. яқин аст, ки пешравиҳои бонк маҳз бо шарофати соҳибистиқлолии ватани азизамон ва роҳбарии хиратмандонаи пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба амал омадааст. ҳамзамон дар рафти суханронии худ меҳмони маҳфил зикр дошт, ки Тоҷикистон давоми 34 соли истиқлоли давлатӣ дар партави сиёсати хиратмандона ва ташаббусҳои ҷаҳонии пешрои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон тавонист ҷойгоҳи шойста дар арсаи байналмилалӣ барои худ касб намояд. дар анҷоми чорабинӣ як қатор кормандони бонк ба хотири саҳми босазо гузоштан дар рушди фаъолияти бонк, мустаҳкам намудани мавқеи он дар низоми бонкӣ ва иштироки фаъолона дар корҳои ҷамъиятӣ бахшида ба 34-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ифтихорнома ва раҳматнома сарфароз гардонда шуданд. шабакаҳои телевизионӣ барои ба вуҷуд овардани афкори омма, инъикоси дастовардҳои замони соҳибистиқлолӣ ва таҳлилу баррасии мавзӯъҳои гуногун саҳмии назаррас мегузоранд. дар ин миён телевизиони Душанбе ҳам нақши чашмрас дорад. ин навбат ба истиқболи ҷашни 34-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ва санаи таъсисёбии ин шабакаи телевизионӣ ҳамоиш баргузор карда шуд. муассисаи давлатии телевизиони Душанбе дар баробари дигар расонаҳои хабарӣ ҳоло барои пурра намудани фазои иттилоотии кишвар мавқеи назаррас дорад. имсол аз оғози фаъолияти телевизиони Душанбе ҳамчун муассисаи давлатӣ 19 сол пур шуд. дар доираи тантанаҳои идона ба муносибати 34-солагии истиқлоли давлатӣ ва солгарди санаи таъсиси телевизион бо ширкати муовини якуми раиси кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Олимзода Зоҳир, директори телевизиони Душанбе Маъруфҷон Оқилзода ва кормандони ин шабакаи телевизионӣ ҳамоиши ҷашнӣ созмон дода шуд. зимни суханронии худ масъулин фаъолияти муассисаи давлатии телевизиони Душанберо ҳамчун пешбарандаи сиёсати ҳукумати кишвар ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе баррасӣ намуда, саҳми онро дар пур намудани фазои иттилоотии мамлакат муҳим арзёбӣ намуданд. тавре таъкид рафт, муассисаи давлатии телевизиони Душанбе дар гузашта бо номи Пойтахт ҳамчун ширкати телевизиони ҷамъиятӣ фаъолият мекард ва бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе мақоми давлатӣ гирифтааст ва инак 19 сол аст, ки ҳамчун як расонаи пешсаф фаъолияти назаррас дорад. бояд гуфт, ки бо дастгириҳои пайвастаи роҳбарияти шаҳри Душанбе заминаи моддиву техникии ин шабака устувор гардид. зимнан таъкид шуд, ки барои
муассиса бинои наву замонавӣ бо ташаббуси бевоситаи раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёд шудааст ки он дорои шароити беҳтарин ва таҷҳизоти насли нави телевизионӣ мебошад. Мавриди зикри хос аст ки ҳавасмандсозии кормандони эҷодиву техникӣ ҳамеша дар мадди назари роҳбарияти ин шабакаи телевизионӣ қарор дорад. Дар идома як зумра кормандони муассиса бо нишони сарисинагии аълочии телевизион ва радиои Тоҷикистон, ифтихорномаи Кумитаи телевизион ва радиои назди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва сипосномаи муассисаи давлатии телевизиони Душанбе сарфароз гардонида шуданд. Ин иқдом барои ҳавасмандгардонии бештари кормандон ва фаъолияти меҳнатӣ замина мегузорад. бо иштироки бошандагони маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбони шаҳри Душанбе пайваста чорабиниҳои маърифатӣ ва фароғатӣ ташкил карда мешавад. Ин навбат ба муносибати солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинии маърифатӣ фарҳангӣ дуир гардид. дастгирии табақаи ниёзманди ҷомеа нисбат ба ятимону маъюбон, бепарасторон, дармандону оилаҳои эҳтиёҷманд дар доираи сиёсати иҷтимоии ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон дар мамлакат дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монда шудааст. Бо ин мақсад дар шаҳри Душанбе барои расондани кӯмакҳои иҷтимоӣ ва зерипарасторӣ фаро гирифтани шахсони маъюб ва танҳо маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбон фаъолият менамояд. дар ин марказ доимо чорабиниҳои маърифативу фарҳангӣ бахшида ба ҳар иду ҷашн доир мегардад. ин навбат низ бахшида ба 34-умин солгарди истиқлоли давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон чорабинӣ баргузор гардид. дар ҳамоиши фарҳангии роҳбарияти бошандагони хонаи мер, инчунин собиқадорони ҳизби халқи демократии Тоҷикистон иштирок ва суханронӣ намуданд. иштирокдорон истиқлоли давлатиро заминаи рушди давлатдории миллӣ арзёбӣ намуда, қайд намуданд ки баъди ба даст овардани он дар кишвари мо ислоҳоти кулли тамоми соҳаҳои ҳаёти иҷтимоӣ ба амал оварда шуд. аз оғози даврони соҳибистиқлолӣ рушди маориф, илму фарҳанг дар сиёсати давлат ва ҳукумати Тоҷикистон самти афзалиятнок эълон гардид. ҳамчунин таъкид гардид ки файзи истиқлол Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун кишвари мустақилу ҳуқуқбунёд муаррифӣ намуд. ҳамчунин қайд гардид ки имрӯз истиқлоли давлатии Тоҷикистонро зиёда аз 180 мамлакати дунё расман эътироф намуданд ки ин нишонаи возеҳи истиқлоли давлатӣ ба шумор меравад. дар идома барномаи фарҳангӣ пешниҳоди ҳозирин ба бошандагони маркази минтақавии хизмати иҷтимоӣ ба нафақахӯрон ва маъюбони шаҳри Душанбе гардонида шуд. тамоми бошандагон ва нафақахӯрону маъюбон таҳти танини суруду оҳангҳои дилнишин шодиву хурсандӣ намуданд. муҳаммади раҷабов дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба қайиқронӣ медали биринҷӣ гирифт. муҳаммади раҷабов дар қаҳрамонии ҷаҳон оид ба қайиқронӣ миёни наврасон дар маҷористон ки аз 4 то 7 сентябр доир шуда истодааст, ба гирифтани медали биринҷӣ шарафёб гардид. раҷабов аз намуди канои якнафара масофаи 14 километрро дар муддати 1 соату 12 дақиқа тай намуда сеюм шуда ба марра расид. ёдор бошем ки дар даврони соҳибистиқлолии Тоҷикистон муҳаммади раҷабов аввалин варзишгар аз риштаи қайиқронӣ шуд ки аз қаҳрамонии ҷаҳони наврасон соҳиби медал гардид. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии вақт. дар фарҷом бароятон саломатию сарбаландӣ орзумандем. хайр пирӯз ман бимонед.